таваҷҷӯҳ сокинон ва меҳмонони шаҳри Душанбе. Dilber ey dilber kuzi qaro dilber qaldirg'ochmi qoshlari boshga balo dilber 10 июл соати 18 дар амфитеатри шаҳри Душанбе консерти бошукӯҳи ситораи ҷумҳурии Ӯзбекистон Мирҷалол Неъматов баргузор мегардад. Sevdim desem nazlar qilib lablaringni burdingda шоми фаромӯшнашаванда бо таронаҳои дӯстдошта иҷрои зинда ва фазои идона шуморо интизор аст. Gelse gelsin yarım gelsin alma terib beraydim canım gelsin фурсатро аз даст надиҳед. Барои худ ва наздикон як шоми хотирмон ҳадия намоед. Dalaga chiqib soyaga chiqib panaga chiqib kel телефонҳо 916 89 99 99 ва 93 484 99 00